таҷлил аз 80-солагии пирӯзии Иттиҳоди Шӯравӣ бар Олмони фашистӣ дар ҷанги дуюми ҷаҳон дар ҳолест, ки баҳсҳо бар сари мероси ин пирӯзӣ ҳамоно кам намешаванд. хусусан кишварҳое ки замоне дар як сангар меҷангиданд, имрӯз нигоҳи дигар ба ин ҷанг ва мероси он доранд. ҳатто кишварҳое мисли Тоҷикистон, ки макони даргирӣ нашуда буданд, вале баробар ба кишварҳои дигари узви Шӯравӣ қурбонӣ доданд. Тоҷикистон тақрибан дар байни 15 ҷумҳуриҳои шӯравӣ дар ин зафар ғалаба пирӯзӣ на камтар аз Русияву Украину Беларус саҳм дорад. Чаро? Аввалаш Тоҷикистон он вақт 1,400,000 нафар аҳолӣ дошт. 300,000 нафар фарзандони Тоҷикистон ба ҷабҳа рафтанд. Қариб 150,000 нафари дигар дар ҷабҳаи заҳмат ё меҳнат мегуфтанд дар ақибгоҳ шабрӯз кор карданд. раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон низ дар маросими таҷлил аз 80-умин солгарди ин пирӯзӣ ба ин нукта ишора кард. наслҳои имрӯзу оянда бояд ҳамеша дар хотир дошта бошанд, ки маҳз дӯстиву бародарӣ ва ҳамёриву дастгирии миллатҳои гуногуни собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ омили асосии шикасти истилогарон ва пешгирӣ аз доман паҳн кардани вабои фашизм дар асри 20 гардид. солҳои ахир тағйир дар сиёсатҳои Русия, ки худро меросбари асосии шӯравӣ ва пирӯзӣ дар ҷанг медонад, сабаб шудааст, ки мавзӯи саҳми кишварҳои дигар дар пирӯзӣ аз сӯи донишмандон доғ шавад. чанд соли охир дар Россия ҳамеша нодида мегирифтанд, локин сиёсатмадорои алоҳидаe ҳастанд, мисли Сергей Миронов ёки Никита Михалков, ки саҳми дигар миллатҳоро паст зада намешаванд, локин сиёсати имрӯзаи Россия ба фикрам ки сиёсати Тоҷикистон қати дар як фикр ҳастанд. бархе аз рӯшанфикрон ба вуҷуд омадани чунин муносибат ба мероси пирӯзии мардуми шӯравӣ дар ин ҷангро ба тағйир ёфтани арзишҳо ва иваз шудани наслҳо марбут медонанд. насл дигар шуд. Таваллуде ки соли 45 буд, 80 сола шуд, дуруст? имрӯз набера ва абераи вай мондааст. дар ин бора аз чӣ мегӯяд гандамастира дигар фикрам намекунам. бино ба маълумоти расмии таърихнигорон 50% аҳолии қобили меҳнати Тоҷикистон дар ин ҷанг ширкат карданд. Тоҷикистон мизбони зиёда аз 100,000 занону кӯдаконе аз минтақаҳои ҷангзада кӯчонида шуда буд. аз шумори фиристодаҳои Тоҷикистон дар ҷанг беш аз 100,000 қурбон шуда, 40,000 беному нишон ва 60,000 дигар маъюб шуданд. талафоте ки имрӯз аз сӯи меросбарони асосии шӯравӣ гӯё нодида гирифта мешавад.